чӣ қадар ин хона таъмири зебову замонавӣ дорад ва аз ҳама муҳимаш ин минтақааш мебошад. Дар назди Мости Султони Кабир, назди сохтмони роҳи бузургда қарор мебошад, ки ин сохтмон соли 2026 аллакай ба итмом мерасаду нархи ҳамаи хонаҳо дар ин минтақа боло меравад. Худи хона се хонага мебошад бо таъмири нав. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Южни ҷойгир мебошад, назди Мости Султони Кабир. Дар инҷо Мости Султони Кабир ва аз ин тараф Мости 46 микрорайон. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Ман Аҳмид маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст, дар ҳамин блок. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом алоҳида мебошанд. Дар инҷо якум ҳуҷра ошхона, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. Аз сеюм ҳуҷра шурӯъ мекунем. се хонага кардагианд бо масоҳати умумии 89 метри квадратӣ дар 12 ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 13 ошёна иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. Дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Худи биноам дар назди сохтмони роҳи нави бузург ҷойгир мебошад. Нархи хона 899 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. Ва дӯстони азиз, чӣ мебелу техникае ки дар хона мебинед, ҳамаш дар ин хона меистад бо чизу чораш. ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей дар нархи хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. То боздид. Дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. Дӯстони азиз.